салому алейкум дӯстои азиз, бародарои гиромӣ. мехоҳед ки захираи луғаи шумо аз омӯзиши калимаҳои забони англисӣ бой бошад? хазина карда монед. зиёд не. ҳамагӣ дар ҳар дарс 5 калима аз худ кардан дар кор аст. агар ҳар рӯз худи шумо 5 калимаи аз худ кунед, ҳисоб кунед ки дар як моҳ чӣ қадар калимаро аз бар кардед. биёед меравем 5 калимаи ҳар рӯз меомӯзем, такрор мекунем ва якҷоя ба як натиҷаи муайян мерасем. хуб рафтем. сабзи каррот, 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 каррот. хуб биринҷа дар экран дида истодед. rice, rice, rice. дигариш бошад пиёз, onion, onion, onion. такрор мекунем. onion, onion, onion. чеснок, garlic, garlic, garlic. ҳоло бошад дар дасти ман картошка аст. картошка ба забони англисӣ potato, potato, potato. такрор мекунем. potato. дӯстони хуби хубам, 10 дақиқа вақтонро ҷудо кунед, ҳамроҳ бо мо бошед ва дар комментария нависед ва баъдан мебинед ки дар як моҳ 2 моҳ шумо чӣ қадар калимаҳои забони англисиро аз худ кардед. ва баъдан мо метавонем ки ба зинаҳои болотар биравем. бо мо бошед. ҳамеша мо кӯшиш мекунем ки як фоидае барои худи мардуми азизамон бошад. хонед, хонед, боз хонед. худо нигаҳбон.